Ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз, ассалому алайкум ба кулли подписчикои канали Хона ТГ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. Дар имрӯза навори якчанд хонаҳои фурӯширо пешниҳоди шумо мекунам. бовар дорам ба ҳадде ки шумо маъқул мешавад, аз ҳаматон хоҳиш мекунам навора то охир тамошо кунед. аммо ядунаи лайки бепула дариқ надорен, лайка бизанед. кадоме ки мемонӣ подписатся кун. дили хо мошинта, дили хо хоната, фикри хуби хита дар зери комментария бинавис. боқӣ дар паноҳи Аллоҳ бошед. дастгирро фаромӯш накунед. дастгири шумо пешравии мост. навора то охир тамошо кунед. беҳад навор дароз шудагиа. хуб дӯстон, аз навори имрӯзаро шурӯъ мекунем. хонаи аввали мо бародар хона заминаи этажай 6 комната 6 сотиқ заминай. хона қарор дорад дар шаҳри ҳисор. хона чӣ қадр дастура бинед. хона новостройка, кришаш маҳкам, дар тиреза абделкай дурнуш қадибернуш мондагиай. точкаш мега точкаи хубай мега. ҳуҷҷатош мега 100% марҳамат. кадоме хонахари об свет мега ҳамаш пастянка ҳастай. кадоме хардори конкретна номрои соҳиби хона дар рӯи экран ҳастай. занг бизане бо қатон суҳбат мекуна, бо арзонам мекуна. ай нархи 210 000. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо бардор 3 комната 10 сотиқ замин. хона қарор дорад дар шаҳри Исфара, яъне вилояти Суғда. нархи хона 250 000 сомон мега ки бо арзон мешавад. дар ҷо соҳиби хона қай карда чӣ ки мебинед участкаш мега калона. хона сохтагиай, як хона сохтагиай. марҳамат кадоме хонахари конкретнаи хачиқе ки дастура гирди хона маҳкам карди дарвоза часпондагиай. занг бизане бо қатон арзон мекуна. дӯстои азиз, аз шумо хоҳиш мекунам навора то охир тамошо кунед. ҳама лайка бизанед бардоро, як коммент бинависед. барои мо басай бардоро. дар навори оянда бо ҳатман хонаи арзон пешниҳоди шумо мекунем. як бурга салом алейкум бародари азиз, подписчикои муҳтарам, шербачо бахшиш 1 дақиқа вақтона мегирим. оиди бозии 350 рубла кам тарак маълумотонтум. шербачо дари бозӣ обши билетош 2200 дона мешава. нархи билет 350 рубл. касоне ки ватан мегиранд 60 сомон. ай 10 дона 1 дона падарка, ай 100 дона 10 дона падарка. максимали як нафара то 300 донара фурӯхта метонем. 3 мошин 67 конверти пли. главни шоҳҷоизаш BMW пятёрка мешава. ҳот дисай бародари азиз, мокри асфалт, дискои престиж, балнои нав, дувними 6 цилиндра. ана консонер дора, механикаи монитор. дим шоҳҷоиза приора мешава бародари азиз. приора ани состояниш хубай 2008 мотори 1.16, дискои престиж, балнои нав, свети мендал. чорумиш семиш 014 бародари азиз, свети мокри асфалт, диска балнои нав, дискачои тангача, салониш тоза, борд компютер, бензини холи, инжектор. хулас бародари азиз, боло да WhatsApp Сбербанка уно бахти хитона бисанҷин. ана бисёр ждат намекунем бародари обши билетош 2200 дона. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо бардор 3 комната 6 сотиқ замин. хона қарор дорад дар Ленинск райони шаҳри Душанбе. нархи 220 000 сомон мега ки бо арзон мешавад. чӣ ки дар сурат мебинед хона новостройка, шебе пебенш бурдагӣ, хокош рехтагиай. кришаи хона маҳкама, абделкай дурнуш мондагиай. бо айбаршон дар ҷои хона битон рехтагиай 2 комната. гирди хона маҳкама, об свет мега ҳамаш пастаянка. ҳуҷҷатош мега 100%. точкаш мега точкаи хубай мега. марҳамат кадоми мошинхари хонахари конкретнаи занг биза бо қатӣ суҳбат ки бо муомила мекуна. дӯстои аз ҳаматон хоҳиш мекунем меҳнатҳои мо қадрдонӣ кунед. ами ядуна лайки бепула бизанед, дилаки шод бигиред. кадомед ки мемонӣ подписатся ки як фикри худа дар зери комментария бинавис. навора то охир тамошо кунед. хуб дӯстон, аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо бардор деэтажа хона ки чиқа мебинед дар семинблок қадикагиай. 5 комната 3 сотиқ қарор дорад дар шаҳри қайроқуми вилояти Суғд. нархша 180 000 сомон мега ки бо арзон мешавад. дар ҷои соҳиби хона қай кардаи хачиқа мебинед хона абделкай бернуш мондаги, кришаш маҳкам, дурнуш мега созай мега. мега точкашон точкаи хубай мега ҳамаш 100%. ҳуҷҷатош мега 100 об свет ҳамаш пастаянка зиндагӣ кесози худаш.
مرحمت کدام خانه‌خر کنکرن نمره صاحب خانه در روی اکران میمونه زنگ بزنین قدیش صحبت کنین با ارزان میکنه. مرحمت کدام خانه‌خر زنگ بزن. خوب دوستان از آخرین خانه ما وارد در کمیته سیاست یک زمین است. خانه قرار دارد در نویه اسماعیلی سامانی شهر دوشنبه ده. نرخ 330,000 سامانه یک چیزی که دستور بینه خانه ریمونتش که تیار در تعدادش هستمونگی خانه ریمونتش سازه میگه درونشان کریشش محکم است. مرحمت کدام خانه خر کنکرت نه تماشا خانه ببین زنگ بزن با 330,000 با ارزان میکنه. توچکاشن توچکای خوبه چیکار که میبینین طرف های سنت ده. مرحمت زنگ بزنین آبسی دیگه همش پستیم که دوستای عزیز همتون خواهش میکنم مهنتون رو کن در قدر کن اما لایک به پول لایک بزنین یک کامنت بنویسین کدومی که میمونی پادشاه کن نورا تاخچه تماشا کن. салому алейкум бардораи азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма Фирдавс шоу. Production of Behuni. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачоп бо дастгирии шумо старти бозии нави 350 рублаи хидмона сар додем. стоп ки як талайки бепула бизан састафа тамошо ки роҳат ки Production of Behuni. роуна се рӯз пас финали бозии анами састафай ба хотири чи барвақт ба хотире ки 2200 дона количестваи билет чай оли мо старта но партофта таи 800 дона билет мона фурӯхтем. дигар чираш дар дори шербача метонӣ билета харидорӣ кунӣ. Now you hear the death calling. Death calling on the beat. Production of Behuni. салому алейкум бардораи азизи ҷон, хуш омадем ба канали ма Фирдавс шоу. ҳазор омад барои дастгирӣ барои боваритон шербачо старти бозии нави 350 рублаи хидмона сар додем ки бо количестваи билети кам 2200 дона обчи количестваи билет 67 дона конвертипли сета шоҳуҷоиза. агар ҳамин аввол шербачо 1000 дона лайк бигирад 10,000 дигар хуш мекунем. агар 20,000 бигирад 20,000 хуш мекунем. ранги пешвақта бардораи азиз роуна се рӯз пас финал шай ба хотири чӣ қадар барвақт мондем шаха ки ман груба дер кунем 5 рӯз пас финало ма мемондем иша се рӯз пас агар ин рӯза ҳисоб накунем ба хотири билетош камай 2200 дона количестваи билет оли старти бозира сар нодода тай 800 дона билет мона фурӯхтем.
главни шоҳҷоиза BMW пятёрка мешавад дар ин бозӣ сериёзи навай хушхистагӣ объёми 2.6 цилиндра монитор кондитсионер дискои престиж балнои нав фарои робот ҳод дисай бардори азиз ба 350 рубл мезаниша кай омадӣ қабул карданда худат баҳо метишер бача чӣ хелай мошино диюмиш приора меша свети мендал мотори 16 1.6 ана газ бензина бардори азиз чизе ҳаста амра ман мегум дарои пеш электропакет фарои ксенон системаи музикаш прайд балнои нав дискои престиж ана семаш 14 мешава балечикои дани тоҷикистон балечики бисёр 014 дораву приора я 014 бардори азиз 2006 бензини холӣ инжектор салон тоза борд компютер дискои тангача балнои нав ҳамагӣ ба 350 рубл ки суми дута шаурма ёки дута наскӣ мешавад поёнда ватсап сбербанкам мемонам охириш 5169 ба номи муҳаммад неъматовичай ай 10 та 1 дона падарка ай 100 та 10 дона падарка мешавад максимали 1 нафарда то 300 донара фурӯхта метонем вақти хитона бисанҷе ровна 3 рӯз пас финал стоп лайка бизан ба хотири лайк 10,000 хуш мекунам агар 10,000 лайк бира 20,000 дар панои аллоҳ бошен дастгира фаромӯш накунед